10 июли соли равон муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи шаҳри Турсунзода Акрамзода Файзалӣ дар якҷоягӣ бо дигар намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамроҳи фаъолҷавонони шаҳр мулоқот кард. дар ин вохӯрӣ ки дар толори осорхонаи миллӣ ва китобхонаи марказӣ доир шуд, асосан дар масъалаи гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои бегуна сухан рафт. Акрамзода Файзалӣ муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи шаҳри Турсунзода гуфт ки то имрӯз беш аз 40 нафар ҷавонони шаҳри Турсунзода дар давлатҳои ноамн меҷанганд ва нисбати онҳо парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. танҳо як нафар Аъзамҷон Хоҷаев ки бо хоҳиши худаш аз Сурия баргашт, аз ҷавобгарӣ озод гардид. солҳои охир терроризм ва экстремизм бо хатари глобалӣ табдил ёфта ҷаҳони муосирро ба ташвиш овардааст. афзоиши ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ба вусъат ёфтани терроризми байналмилалӣ, фаъолшавии унсурҳои тундрави ифротгаро, ҷалби ҷавонон ба созмонҳои экстремистию террористӣ ва иштироки онҳо дар низоъҳои мусаллаҳона мусоидат менамояд. мушкилиҳои дигаре ки рушди босуботи иқтисодию иҷтимоии кишварро халалдор намуда боиси нигаронии шаҳрвандон шудааст, ин содир гардидани кирдорҳои коррупсионӣ мебошад. зеро ҳанӯз ҳам ҳолатҳои аз тарафи бархе аз кормандони мақомотҳои давлатӣ ва ташкилоту муассисаҳо содир гардидани ҷиноятҳои коррупсионӣ ҷой доранд. ҷиҳати решака намудани падидаҳои номатлуб муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи шаҳри Турсунзода тамоми фаъолҷавононро даъват намуд ки бефарқ набошанд. зикр кард ки бештар ҷавонон бояд ҳушёриву зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд. умед ҳалимов муовини бахши кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода гуфт ки сиёсати давлатии ҷавонон сиёсатест ки татбиқи он аз сохторҳои гуногуни ҷамъиятӣ ва ҳукуматӣ фаъолияти муштаракро тақозо менамояд, зеро тамоми маҷмӯи хуҷагии халқи шаҳри Турсунзодаро бе ҷавонон тасаввур кардан ғайриимкон аст. ҷавонон сарчашмаи ташаббусҳо ва манбаи асосии кадрҳои хизмати давлатӣ, истеҳсолӣ ва ҷамъиятӣ мебошанд, гуфт мудири бахши кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода Умед Ҳалимов. البته باید امروز هر یک جوانی که در تاجیکستان عمر به سر میبرد شکرانه از سیاست جوانپرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان داشته باشد، زیرا که محترم پیشوای ملت تنها و تنها تکیه به نیروی بزرگ جوانان کردند. ҳамин тавр дар поёни ҳамоиш фаъолҷавонон ба як қатор масоили дигар низ дахал карданд. баъди саволу ҷавобҳо ва мубодилаи афкор маҷлис ба поён расид.